Оста, ана дидӣ, меғалти. Гузар, инҷа шин. Сиёвуша бля. Ҳаминҷа хушроҳак шине, Нилуфар. Нилуфар. Ҳаминҷа шинен хушроҳак. Ана дидӣ, вай ғалтида гиря дора. Инҷа шин, Нилуфар. Ман онҷа хушроҳак шинен. Ман ҳамин шумои съёмка кардистам. Сиёвуш, иса. Мана ман шумои съёмка кардистам. Салом, салом. Салом якум худам, Манижа, салом. Соз шумо, кӯдако соза, салом. Омина Самадова. Нағз, ман инҷа камтар берун буромадем. Кӯдакҳои нигоҳ кунам ва гуфтам, камтар эфир кунем, кани чӣ гап боша. Салом, салом, чӣ хел ҳаво на? Беҳад ҳаво гармай, ки намешад гашта. Салом, шумо ҳама каса хубе? Нағз, худо ба шукр. Салом, апай Нилуфар, салом. Апай Хосият, шумо чикор кардистен? Дай ҳавои гармӣ. Ҳамин хел ҳаво гармай, бинен, як барги дарахт намеҷунбад. Саҳарӣ беҳад шамол буд. Нагӯен, эфирози беҳад суст шудагия, барое ки бегони рӯз мешавад, ман садик мерам, обеди рӯзда ҳеҷ ка нестай эфирда. Салом, апа, мо соз, гул шинондистем, нағз ку. Ман ҷидам, Нилуфар гул шинонда. Мана бинен, чӣ хел садбаргои моя диде, аллакай сразу мешукуфанд. Салом, апаи Хосият, тарафҳои мо хунук, камтар салқинӣ рой кунед, камтарак шамол мода. На парто, мошин нарасен, охи чизои чиркина. Хушрӯ, апаи Хосият, гӯсфанд мехӯрад. Гӯсфанда аллакай куштем. Чӣ иси биё, оли ман надидам видеои имрӯзатона. Инҷа биё. Нилуфар, вай чиркине, шумо чӣ ба мегирен вай иса? Ман ис каменкада хушрӯак шинед, ман сурат гирим тона. Бیا, Амина. О, ана диди, саруда зад. Фақатам хе хулиганӣ, ай қафо ино дави, пари. Салому алейкум, Нилуфар, салом, Гулҷаҳон. Ассалому алейкум, салом, Хуҷанд келин, чӣ хел шумо? Рафтен, а ахир? Дар назарам ки як ҳафта истодем, рафтен. Салом, Нилуфар, салом, салом, Нилуфар апа, салом, Омина. Сози хуби, нағз, худо ба шукр. Гӯсфанд соз шуданд. Нағз хуб. Илоҳим, нағз шуд, ҳоли нав вай майдача. То тирамоҳ истад? Тобистон вақти тарбузу харбуз мешавад, хӯрад ваям. Раҳмат, нағз, напурсе, неожиданно омадем, ҳа. Ассалом. Покоя нарасиявуш. Ба шумо дар Тоҷикистон дар куҷо зиндагӣ мекунед? Ман як занам. Ман дар Чкаловск зиндагӣ мекунам, вилояти Суғда. Апаи Хосият, шумо гап нест. Кати Нилуфар, шумо супер, раҳмати калон, Омина. Апаи Хосият, эфир кунем. Апаи Хосиятам вақт надорад, ба фикрам. Салом, апаҷон, чӣ хел шумо? Нағз, худо ба шукр. Апаи Хосият, гулҳоро гӯсфанд мехӯрад. Аз Москва салом, салом, Шаҳноза. Кӯдакон мазза кара бозӣ доранд, нагӯянд. Ягон кас бошад, ки кӯдакҳое нигоҳ кунад. Хонада як гала кор, ужин тайёр кардагӣ не. Мекушам, Манижа. Ҳама каса чӣ хелен, ҳавасатон? Салом, апа. Салом. Ҳа, омадед? Сиёвуш. Мама. Не, даҳан набари, бобай, чие вай? Парто тез, тез ка, парто, мусор партоша тез. Келини Хуҷандӣ омадиянд. Салом, келини Хуҷандиҷон. Салом алейкум, Нилуфар аз Москва, аз Московский область. Салом, мо ёд кардем Тоҷикистона. Биёен, мана Тоҷикистон, ҳаво гармай. Шаҳноза, гармай, ин ҳиччи гуфтагӣ. И тайёрай дай духони, ҳар ки мерад. Ҳавас ҳамакаса, ман камтар кор дорам, паго блогда мебинед. Майлиш, интизор. Аз Уфа, апай Хосият, чӣ хел шумо? О, нарас, Сиёвуш, вай дарунаш пури жук буд. Бинед, чӣ хел мепарад ана. Ман фақат видеоҳои шумо кати Хосият тамошо мекунам, лекин комментария наменависам. Чанд сол шуд, Омина? Нависен охи. Салом аз ғарибӣ, апа, шумо прогулка биромадаям? Пешами подъезд биромада шитем, гуфтем, камтар шинем кӯдако кати, баъд дром ягон чи пазмшона, ужин. Нависен кани, ужин чӣ тайёр кардаги шумо? Салом аз ғарибӣ, апа, шумо, апаи Хосият ҷоник, чӣ хелай? Манижа, ай, задима санкати мазаку, апай. О, теп, Нилуфар, тез биёр, тета пичкаша, тез ку, бова, чӣ қилиқай? Тез хезум, тез биёр, теша кати кати дугона намешад. Ба дига Амина пеши ту намебиёд бозӣ кунӣ, а дига намебиёй, а пешиш биёр, пешиш дамор, даст айдаҳан гир. Ой, манами аҳвол. Апай Хосе, гӯсфанд хароб фарбе мебуд, мерафтем шӯрбохӯрӣ. Чӣ ба шӯрбохӯрӣ? Гӯшт бирёнхӯрӣ гӯед. Нилфарҷон, гулото нафаҳмидам, чӣ ба шираз? Ой, ҳамун мегум ку, ҳаму гулои вай, як даста вай хисрам вай дода буданд, гули садбарг дода буданд. Ҳавоё овардум, дар даҳани треза мондум, шаб то саҳара истодан, саҳарӣ бо гирифта партофтам шуда, ҳам қада уже гулои домашний да шира часпидай, беҳад безеб. Амина, патинкаша те ва даст почашда ягон вай назанад. Пӯш патинкаота, Сиёвуш. Ҳавай гуфтанд, ки мағзоба кунен, мана фери ёки собуни сиёҳ кунен, ки вай кунен. Нилуфар, ин тараф биё, пушти дом нарам, унҷа пури жукай. Қаламфура дар об тар кунен, об тез шавад, гуфтанд. Ҳамо оба чоршинаша нағз мешавад, гуфтанд. Намедонам, дар магазин дидум, хеле барои ҳама ҳашарот, ҳама ҳашаротто да ҳастай, гуфтанд. Чим чи номаша гуфтанд, намедонам. Ҳоли ҳеҷ кор накардамша, фақат ванна бурдам, шутамша. Ҳозир гуфтум, дуром мам хеле мағзоба кунамша. Ҳаво гарми, апай Нилуфар, беҳад, беҳад гарм. Ҳамин рӯз ай гармия хостум, ки кондитсионер монум, не ки барои Сиёвуш шуда намондум. Сиёвуш хоб будак. Нилуфар апаҷон, ғӯраҳои Тоҷикистон як ёд кардам. Аз Уфа. Ман нахӯрдам вообще оли ғӯра. Ман ранги шумо шӯрбои макаронидзя. Нилуфар, соли таваллудтон чанд, илтимос гӯем? Ман таваллудам 93. Салом, ужинотона шудед? Ми нашудам, ҳоле ҳеҷ тайёр накардам. Ҳавай мегӯм, чӣ пазум, чӣ пазум гуфта шудам. Хай, шавҳарам бегоҳ да ужин намехӯранд, ягон авқот павқот накунед, мегӯянд, ягон окрошкаҳай, салат палат кунен. Рӯзе гуфтанд, ки чака гирен, ранги динагӣ окрошка кунен, гуфтанд. Дина окрошка карда будам, бо ҳозир чака гирифтум, ки дуром окрошкашон кунум шабда. Нилуфар, хай, соати 10-11 шаб иси биёен, тез Сиёвуша гир, иси биё. 10-11 шаб баъд мебиён шавҳарам. Бари ҳавай ба ҳазур шиштам. Апа, ҳамон паплини нав духтагитон якбор наз нишон. Майлиш, нишон бисем. Имрӯз нав ҳоли айдузанда гирифтем, ятша ҳоли ятаи дигаша нагирифтам. Рӯзи душанбеи ин ҳафта кунен, гуфтак. Апаҷон, салом, Хуҷанд. Апа, шумо лағман кунен, апаҷон, хуш нест. Ҳозир ҳамсоя ҳафт шудагӣ лагман кардад. Апаҷон, шумо дар Россия чӣ қадр истодем? 3 сол истодама. Сафия, ба салом гӯен. Салом, Сафия, ман аз Уфа. Нилуфар, шумо. Салом алейкум, салом. Пасои хонагӣ, келин Хуҷанд, влог партоид, мужда. Дорем. Нилуфар, нағалтен бо. Кӯдакҳои бинан ҷуда. Сиёвуш чанд сола, апа Нилуфар? Охири моҳда 2 сола меша. Ҳавай хезм дром ай ҳама. Нилуфар, вай тараф нараве, нағалтен бо. Картошка пазм, гречка пазм, мепурсим кани кӯдакҳо чӣ мехоҳанд. Хай, Нилуфар гречка хӯракаю, гречка гуд, гречка, картошка гуд, хай, картошка мепазм. Тамом. Сиёвуш, иси биё. Вая бинан, хулиганози меғалтид. Дар ҳама баландия Омина биё. Имрӯз гуфтам маориф мерам, успеть накардам. Чӣ бая, кадом саволтонда ҷавоб надодам? Хуҷанд дар куҷоен? Дар Чкалск. Апа, шумо Россия намебиёен дига? Охир раҳоя бинен, билетҳоя бинен. Беҳад безеб. Гӯед, не гӯед. Чӣ гӯям? Апа, шумо ман шумо наоборот, Хуҷанд келин, Россия рафтен, бояд ки бекор бошен. Тоҷик, миллатам тоҷик. Чива Сафияхон, чӣ гӯям ман? Чӣ мехоҳед шунидан шумо? Нилуфар, иси биё. Камтар барги ток мондаи хонада ҳаваи хиёлам бақлашқадам печонам, не ки бақлашқаям ҳайдача наёфтам. Нилуфар, ака, хеза, қафои ваё дав. Ҳам хеле коро мекунанд, баъд Нилуфар чӯ шудам. Апа, шумо Душанбе намебиёен? Чӣ ба дар Душанбе зиндагӣ намекунед? Душанбе мехоҳам рафтану, не ки Душанбеда хона гирифтан дар кор, ҷои кор нест, хештабор ҳама онҷода бисёр ҳастаю, лекин масалан вақте ки ҳоле хона надоштем, ай ҳам Душанбе мегирифтем, нағз буда ки, лекин мо ака ба хотири падару модар шуда ҳаминҷода истодем. Марам кӯдакҳои файрод кунам, ҳозир усуравам, вайфай мемра. Ҳама гирехтанд, ман то вай тараф рафта омадам. Хомӯша ки ҳастанд дар ҷонам, шумо класс вайфай. Ман кӯдакҳо худи ҳами Нилуфар, Нилуфар гуфта фарёд мекунам, худи ким куҷо рафта, бо сиёвуша партофта, ба худаш ба ҳазур рафтаеста. Салом, Нилуфар, салом, салом, ҳамшаҳри шумо ҳоли Россия намебид мекелем тахмина. Ваҳ, кай омаден тахмина? Манижа, чӣ ба хай нагуфта рафта? Не, ма ҳаминҷа дар ҳоли ҳаминҷа, ман ҳамин пашҳои сир карда, мана ман вай мобайн рафтам, площадка рафтам, барои ҳамин вайфай гум шудак. Мана вай, ман ҳамин Нилуфар гапа нагирифта вай кадай, сиёвуша таю гирехта рафта. Салом, апай Нилуфар, созен, нағзен, кӯдако чӣ хела? Нағз, худо ба шукр. Меҳрангез, ман ҳаминои камтар берун биромадам. Ҳозир соат чанд шуда бошава? Соат 7 шуда. Хезе, майда майда дроему вай кунам, ягон ужин тайёршон кунаму баъд равем хона. Вай чирки почаҳоша бинанд, дастоша бинанд, сиёҳуш. Ҳозир рост медроем стирка. Майлиш, дӯстони азиз, одам беҳад кам. Ҳама фикр кард, ки ман аллакай рафтам, барои ҳамин хайр хуш кунем. Вай кӯдакҳое бинанд, онҷода шохҳои дарахта чӣ хел паст карда вай кардастанд. Намедонам, чӣ кандеста боша онҷода ва ё аллакай ҳамитона ёд кардем. Чӣ ба рафтен, ага не бад? Шумо тем более гражданини Россия. Вай, чӣ мегӯянд, Тоҷикистонда ҳавлӣ кардиен, ҳаваи ҳавлия Россияда кунен охи. Майлиш, дӯстони азиз, хай, соат 7 шуда, ман дуром инода ягон чӣ пазм. Бо насиб пага, иншолло, вай саҳар кати влог мешавад. Влога монтаж кардам дар кор, намедонам, ки чӣ съёмка кардам. Ҳамин хел тамбал шудагӣ ҳастам, ки ман фақат кору бор, хоб. Дар ҳавои гармӣ фақат хоб, ай хоба одам сардард мешавад. Хай, дӯстони азиз.